салом шунавандаҳои азиз, роғибони барномаҳои варзиши радиои Тоҷикистон, инак боз ҳам фурсат дорем ки барномаи ҷаҳони варзишро мустақиман тақдими шумо бидорем ва имрӯз суҳбати ҷолибе хоҳем дошт. Аҳтам Хокиров, ноиби аввали раиси Федератсияи кураши Тоҷикистон дар студия ҳамроҳи мо аст. пешниҳод кардан ба мо ва ин масъаларо дида истодан гузарондани ҷоми ҷаҳон байни клубҳои варзишӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бояд баргузор гардад. Ва шунавандаҳои азиз, нафароне ки моро инчунин дар YouTube ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ пайгирӣ мекунанд, як нуқтаро зикр мекунем ки Аҳтам Хокиров нафаре ҳастанд ки самбои муҳорибавиро дар кишвари мо поягузорӣ карданд ва ҳамин нафар ҳамин риштаро ба Тоҷикистон овард ва шогирдони хеле ҳам қавӣ, шогирдони аллакай соҳибномро ба воя расонидан ки минҷумла Муин Ғафуров. Акнун Муин Ғафуровро набарди охиринашро гуфта мегузарем. Чӣ гуна буд барои шумо ва ғалабаи ӯ то куҷо шуморо шод гардонид? Муин Ғафуров хело ҳам як ин мактаби варзиши самбои муҳорибавиро гузаштааст аз хурдӣ. Албатта хело ҳам результатҳои хуб дар амрико ҳам нишон дод. Дар инҷам дар ширкати One Championship LFA ки дар амрико аст соҳиби камарбанд гашт. бале ин ду бохти аввали ӯ дар ширкати UFC хело моро ғамгин кард, вале мо ҳама каса роҳ афтода нашудем, азбаски мо боварӣ комил доштем ки Муин Ғафуров бармегардад ва ҳиссиёти актагони ширкати UFC-ро аз худ мекунад ва ҳоло ӯ дар хонаи худ аст. Актагони UFC барои ӯ хонаи дуюмуш аст. Брюс Баффер низ дар ҳамин ширкати бонуфузи UFC Муинро ҳамчун ғолиб эълон кард ва мо таманниёти неке дорем ба Муин Ғафуров ки аз ин пас ӯро мо танҳо ғолиб, танҳо пирӯз дар ширкати UFC мебинем. Анҷоми барнома ва хотиррасон мекунем ки имрӯз ҳамроҳи мо буданд яке аз мураббиёни шоистаи риштаи самбои муҳорибавӣ ва имрӯз дар вазифаи ноиби аввали раиси Федератсияи кураши Тоҷикистон адои вазифа мекунанд Аҳтам Хокиров. Дар охир чӣ гуфтанӣ доред? Дар охир гуфтанӣ ҳастам ки аввал ба ҳар як варзишгарон, ҷавонон машқ кунем, тамрин кунем ва агар шумо дар зиндагӣ барои баромадан ва чемпион шудан агар хоҳед, шумо бояд тамрин кунед ва дисциплина аз ҳама ин чизи даркорӣ ва ногуфта наемонед. Некрӯзҷон ин раҳмати калон, ташаккури зиёд барои даъват. Ин намуди варзишгарон ки намуди самбои муҳорибавӣ, асосан самбои муҳорибавӣ хело ҳам саволҳо зиёд доданд ва фикр мекунем ки Некрӯзҷон русо мегӯям процесси яъне прессаи ин намуди варзишро дар мусобиқаи пеш омада бо мо ҳамроҳ аст. Ташаккури зиёд Некрӯзҷон. Ба шумо ташаккур мегӯям. Ман ваъда медиҳам ки бо шумо хоҳам буд дар ҳамин раванди кории шумо, чӣ дар кураш бошад, чӣ дар самбои муҳорибавӣ бошад ва чӣ гуна гуфтед пресса, аз ҳамин зовия ман ба шумо кӯмаки худро дареғ намедорам. Ташаккур ба шумо низ ки имрӯз дар студияи мо будед, бо мо ҳам суҳбат шудед. Раҳмат.